кимя бардар гуфака ина гуфам айфон 15 ра камера ки айфон 15 яка ина диака ина нигоҳ нигоҳ кака амияте ма чӣ мегум ака масъала хел бардар занг мезанем бисёр бад савол метен ина айфон 15 pro де ина бардар ҷои зарангш айта ҳай ина копиялукс ай дем сорта мақсад ина дем сорта ина дараш андроид ай нархиш 800 сом аксакаге то рӯзи да бардар ина сурат севгаздагӣ рад не сурат севгаздагӣ се камера дора бардар ина нархиш 800 сом то ид аксакаге нигоҳ дараши дора мақсад коробка дора зараник дора наушник дора чихол дора сӯзанак дора ҳама чизош қати 800 сом доставка бепула ина бисёр одам будам хеле истифода ман хидматам хеле истифода мебарам мақсад сода ина бардаро чиқи дисне телефон састаниш навай 800 сом ина бардар ҷону марҳамат бихарен 25 шаҳр нави вилоят хатлон доставка бепулай аксия кардагем бардар аксия то ида аксия кардагем бина марҳамат ина на бардар камера ки на бардар камера кадам мақсад маъқул чи доставка чи пулай шуд хидм 25 шаҳр нави вилоят хатлон бардар ина